ояндаи муҳоҷират суҳбат мекунем. Баъди ҳодисаи нохуше ки дар Крокус Сити холли Москав рӯй дод, авзои муҳоҷирони меҳнатии тоҷик чандон хуб нест ва бархе аз коршиносон бар он андешанд ки махсус тоҷиконро ба ҳамин яъне варта кашиданд то ин ки муносибати байни Тоҷикистон ва Русияро вайрон кунанд. Шумо чӣ назар доред? Пеш аз он Фирӯзабону ташаккур бори даъват, чунки ин он масъале ки шумо имрӯз бардоштед таи ҳафтаи охир масъалаи доғи рӯз аст барои кишвари Тоҷикистон, барои аҳолии Тоҷикистон, ҳатто барои роҳбарият нест, чунки ин ҳодиса хеле ба мо зарбаи сахт зад, ҳам ба миллати тоҷик, ҳам ба барои Тоҷикистон. Лекин ман гуфта нестам ки он нафароне ки дар ин теракт ширкат варзиданд, ҷавонони Тоҷикистон, ба фикри ман онҳоро истифода бурданд, қувваи носолим. Ва қувваи носолим дар ҳар замон буданд, ҳастанд ва боқӣ мемонанд. Ва чӣ гуна онҳо тоҷиконро ба ин теракт ҷалб намуданд, савол бисёр ба ман меояд. Ва агар дар хотир дошта бошед, мо соли гузашта дар барномаи шумо чандин маротиба дар бораи мазмуни ёки дар бораи мавзӯи мавҷуди бехатар суҳбат карда будем ва дар онҷо довум даъват мекардем тоҷикистониёро ки пеш сафар ба хориҷа ҳатман бояд қонунгузории кишвар бояд донист. Бояд ки дар хориҷи кишвар миллати тоҷикро бо сари баланд муаррифӣ кард. Ва албатта ба ин гуна ҳодисаҳо бояд ки даст назад. Лекин мутаассифона ҳамин ҳолат рӯй дод. Ва албатта мумкин гуфтанд ки ҳаст қувваи носолим ки шояд мехоҳанд муносибати Тоҷикистон Россияро вайрон кунанд. Лекин онҳо ба мақсад намерасанд. Барои чӣ? Чунки муносибати ду кишвар пеш аз ҳама мутобиқи ҳамкории иқтисодию, сиёсии иҷтимоӣ баромада мешавад ва айни замон дар сатҳи роҳбарии Тоҷикистон ва Россия ин муносибатҳо хеле хуб ҳастанд. Лекин хоҳем нахоҳем чунин ҳодиса рӯй дод ва албатта ин камбуди он ҷавонони Тоҷикистон ҳастанд ки ба ин кор даст заданд. Ва албатта гуфтаниам ки мо бояд ки нисбати пешгирии ин масъалае ки рӯй дод, яъне ки дар теракт шуғл афрезидани ҷавонони Тоҷикистон, мо бояд ки бо мардуми Тоҷикистон ҳаррӯза кор барем. Ва ман гуфтани ҳастам ки инҳо муҳоҷири миллати нестанд. Бисёр вақт ҳар гуна ҳодисаҳои нохушро ба муҳоҷири миллати сабт менамоянд, лекин ба фикри ман ки аст муҳоҷири миллати? Ин он шаҳрванди хориҷӣ ки дар дигар кишвар бо мақсади фаъолияти корӣ равона мегардад ва аз маоши гирифтааш ба хонадони худ ки ба давлати худ кӯмак мерасонад. Бинобар ин ин теракт ва он террористон ки ҳастанд, онҳо на ватан доранд, на миллат доранд, на модару падар доранд, зеро ба чунин як даҳшат даст мезананд. Ба фикри ман ин албатта шояд албатта гуфта меҳастам ки ин корро он касоне ба анҷом расониданд ки мехоҳанд ки ҳам муносибати ду кишварро вайрон кунанд, ҳам дар бораи байни миллатҳо низоъ андохтан ба фикрам ин кор кардани ҳастанд. Хуб, имрӯз аксари муҳоҷирони меҳнатии тоҷик ки дар Русия ҳастанд, дар ташвишанд, дар изтиробанд ки ояндаи онҳо, тақдири онҳо чӣ мешуда бошад. Аммо бархе аз намояндагони мақомотҳои муҳоҷиратии Тоҷикистон мегӯянд, ин як ҳолати гузаранда аст ва муҳоҷират ба маҷрои худаш бармегардад. Назари шумо чӣ гуна аст? Ба фикри ман мо бо шумо хуб медонем ки Федератсияи Россия кишваре аст ки дар он ҷо буҳрони демографӣ қарор дорад ва ҳар сол дар дори то 1 миллион нафар шаҳрванди Россия кам мегарданд, коҳиш меёбад афзоиши аҳолӣ. Ва бинобар ин Федератсияи Россия ҳатто дар консепсияи мавҷуди Россия қарор кардааст ки зиёдтар муҳоҷиронро ба кишвари худ ҷалб намояд. Барои баланд бардоштани сатҳи истеҳсолот, барои зиёдтар ҷалб намудани қувваи корӣ ба Россия ва албатта бештар аз Осиёи марказӣ ки собиқ кишвари шӯёрӣ буданд ҳама, бинобар ин аз Осиёи марказӣ бисёр қувваи корӣ ҷалб мекунанд, аз ҷумла муҳоҷири миллатиро. Ва ба фикри ман албатта ин ҳодиса ки рӯй дод он низ муваққатӣ аст. Баъд аз як муддат албатта ин гуна фикрҳо паст мегарданд ва муҳоҷират самти худро ёки маҷрури худро барқарор мекунад. Лекин ба ҳар ҳол ман гуфтани ҳастам ки шаҳрванди Тоҷикистон бояд ки бештар ба кишварҳои Аврупо нигарон шаванд, чунки айни замон ҳукумати Тоҷикистон ва вазорати меҳнат муҳоҷират шуғули аҳолӣ бо худмати муҳоҷират бештар дар бораи диверсификатсияи муҳоҷири миллати ба хориҷа фаъолият доранд. Аз он ҷумла баъзе он лоиҳаи илмие ки мо дар академияи илмҳо тадбиқ менамоем, он дар он ҷо низ нисбати диверсификатсияи муҳоҷири миллати ба хориҷа диққати ҷиддӣ мешавад, чунки назар ба Федератсияи Россия дар кишварҳои Аврупо ҳам шароит беҳтар аст, ҳам музди меҳнат хеле баландтар аст. Ин раванд ба фикрам муваққатӣ аст ва Федератсияи Россия маҷбур мешавад ки муҳоҷири миллатиро аз Осиёи марказӣ аз ҷумла аз Тоҷикистон даъват кунад. Шумо хабар доред ки дар Тоҷикистон таи соли охир
маркази муҳоҷират ифтидо доданд ва ҳар замон кордиҳандаи Россия ба Тоҷикистон низ арз мекарданд нисбати ҷалби муҳоҷирон меъти ба хориҷа ва тавассути муташаккилон равонкунии муҳоҷирон. Бинобар ин шароити муваффақияти аст, лекин он тоҷикистоне ки ба Россия равона мегарданд албатта бояд ки омода бошанд, ҳам забони он кишварро доранд, ҳам касбу кор дошта бошанд, ба ин гуна корҳои фирефта розӣ нашаванд ва он тоҷикистоне ки ба Россия мерад бояд ки бо сари баранд рафта бо сари баланд баргардад. Тоҷик буданашро фаромӯш накунад. Албатта миллатро фаромӯш накунад. хуб, бархе аз депутатҳои рус ба Думаи давлати Россия пешниҳод карданд ки байни Русия ва кишварҳои Осиёи марказӣ раводид ҷорӣ карда шавад. Ба андешаи шумо Думаи давлати Россия ин пешниҳодро қабул мекунад ё не? Ман гуфтан лозим аст ки ин на якум бор дуюм бор аст ки депутати Россия чунин фикрро пешниҳод мекунанд. Ин албатта масъалаи сиёсӣ аст, ҷорӣ кардани визиони ки не. Лекин ба фикри ман дар ҷорӣ кардан ки ҷорӣ накардан Тоҷикистон бой намесиад. Агар Федератсия визаро ҷорӣ кунад, албатта шумораи муҳоҷирон хеле пасттар мекунад ба Россия. Лекин барои Тоҷикистон ин ба фикри ман ҷиҳатҳои зиёди манфӣ надорад. Зеро соли 2022 дар Тоҷикистон консепсияи рушди шӯли пурмашғул қабул карда шудааст. Имрӯз ҳукумати Тоҷикистон ва махмумотҳои расмӣ дар шаҳру ноҳияҳо нигорони он ҳастанд ки бештар ҷойи кориро бо музди арзанда таҳсисанд ки зиёда Тоҷикистон дар хонадони худ, дар маҳалли худ ёки дар деҳаи худ фаъолияти кориро ба анҷом расонад. Бинобар ин агар виза ҷорӣ шавад, он иқтидоре ки дар дохили кишвар аст, он бардошта мешавад. Мана Федерати Россия соли чандум аст ки таҳти санксияи иқтисодии Аврупо ва Амрико қарор дорад, лекин бо ин амал иқтидори дохилии бардоштани истеҳсолоти Россия бештар мегардад. Бинобар ин Тоҷикистон низ метавонад рӯи худро пайдо кунад. яъне ин ба манфиати Тоҷикистон ҳам мешавад як андоза? Ба фикри ман зарари бисёр намебиёрад. дар сурати масалан якбора сахт коҳиш ёфтани теъдоди муҳоҷирон, муҳоҷират ба Русия, ба кадом кишварҳо Тоҷикистон метавонад такя кунад ва муҳоҷирои худро фиристад? тадқиқотҳои илмӣ ва умуман коршиносон чунин ақида доранд ки аз рӯи таҳлилҳо ва гузарони тадқиқоти социологӣ то соли 2050 кишварҳои Аврупо ба 32 миллион нафар қувваи корӣ ниёз пайдо мекунанд. Ва бинобар ин дарҳои Аврупо метавонад кушода бошад ва мо имрӯз бояд ки тавассути махмумоти дахлдори Тоҷикистон бо маҳз ин кишвар зиёдтар кор кунем ки бо Тоҷикистонро ба анҷом расонем. чӣ тавре ки дар мисоли Великобритания ки дар кишвари Англия сафорат нисбати масъала хеле диққати ҷиддӣ кард ва айни замон таи соли охир теъдоди аз муҳоҷирон мераванд зиёдтар мешавад ба Англия. Албатта бинобар ҳамин дарҳоро онҳоро кушодаомӯзӣ ва бозори меҳни навро бояд пайдо кард. монеаи асосие ки дар самти муҳоҷират ба кишварҳои Аврупо пеш меояд ин забон аст. муҳоҷирон бояд омода шаванд, забон омӯзанд. ҳамин тавр нест? Албатта. Шумо хабар доред ки соли гузашта 30 июни соли 2023 ҳукумати Тоҷикистон стратегии танзими равандҳои муҳоҷират дар ҷумҳурии Тоҷикистон то соли 2040 қабул кард ва дар он ҷо чанде аз чорбиниҳо дар бораи омӯзиши забони хориҷӣ, дар бораи омӯзиши касбу ихтисосҳои муосир ки дар бозори миллати байналхалқӣ онҳо ниёз доранд ва дигар чорбиниҳо ҳаст ки тавонад муҳоҷирони миллатиро аз Тоҷикистон он нафаре ки ба хориҷа мераванд ки онҳо омода бошанд. Ва ба фикри ман имрӯз хуб мебуд ки мо бештар муассисаҳои касби техникиро нисбати масъалаи хеле пурзур намоем. Аз ҷиҳати воситаи техникӣ мо тавонем ки асбобу анҷомҳои техникии Аврупо замонавиро ба Тоҷикистон ворид намоем ва ба он касбҳои дар бозори миллати ҷаҳонӣ онҳо талаб доранд кадрҳои хубро тайёр кунем онҳо тавонанд ба расман дар хориҷа кор кунанд. яъне касбияти муҳоҷиронро баланд бардорем. Албатта. то ин ки талабот ба онҳо зиёд бошад ва ба осонӣ тавонанд ҷои кор ёбанд. Дуруст. Умуман 3-4 масъала асосӣ аст ки ҳангоми донистане ки омода буданд ба ин масъала муҳоҷир ёки шаҳр метавонад ки дар хориҷа бо сари баланд фаъолият барад. Албатта чӣ шумо гуфтед донистани забони хориҷӣ, доштани касбу ихтисоси замонавӣ, шинохтани қонунгузории он кишвар ва албатта муносибати хуб дар он кишвар, эътироф кардани урфу одат, анъанаи он кишвар. Албатта дар ин ҳолатҳо ҳеҷ ягон шаҳрванд ба фикри ман азоб намекашад. хуб, Русия барои муҳоҷирони меҳнатӣ профили рақамӣ ҷорӣ намуд. Ба андешаи шумо ин ба манфиати муҳоҷирон аст ё бар зарари муҳоҷирон? фирӯзабонӣ медонед, Россия ин чизро, ин ҳолатро ҷорӣ кард. Бинобар ин аз як тараф ҳар кишвар мехоҳад ки он хориҷӣ ки ба кишвари ворид шуд дар бораи маълумоти пурра дошта бошад ва яке аз
саволое ки Россия ба Тоҷикистон аз соли 2012 ин тараф пеш карда буд ба имрӯз расондани соҳишнома оиди реадмиссия. ин маъно онро дорад ки он мисол мегӯяд тоҷикистоне ки дар Россия будубош доранд ва ҳангоме ки дар ҳолати вайрон кардани қонунгузори он кишвар ба Тоҷикистон баргардода мешаванд, онҳо метавонанд ки парвандаи пурри ин шаҳрванд ба Тоҷикистон пешон кунанд. бинобар ин ҳам Россия, ҳам Тоҷикистон ва дигар кишварҳо онҳо вазифаи аввалин дараҷа дар он мебинанд ки нисбати ҳар хориҷӣ ки ба он кишвар ворид мешавад бояд ки маълумоти пурра ё ки дақиқ дошта бошад. ба фикри ман ин рақамгузорӣ ба фикрам ягон зарар надоштааст. ба онҳое ки дар доираи қонун зиндагӣ мекунанд, албатта онҳое ки расман кор мекунанд, онҳое ки ба ин гуна ҳолатҳои ношоям даст намерасанд, онҳо баръакс аз ин кор баҳра мебаранд, ин кор беҳтар аст. хуб бинед, солҳои охир хеле талош карда истоданд ки муҳоҷирати муташаккилонаи шаҳрвандонро ба Русия ва кишварҳои дигар ташкил кунанд, ҳарчанд ки яъне ки шарту шароитҳо хеле хуб ҳастанд. роҳгироро масалан маблағи роҳгироро корфармо пешакӣ пардохт мекунад, бо ҷои хоб таъмин мекунад, вале хоҳишмандон ки ба таври муташаккилона ба муҳоҷират раванд камтар ҳастанд. чаро? пеш аз ҳама гуфтан лозим аст ки он кординатороне ки расман даъват мекунанд ё ки ба тариқи муташаккилона даъват мекунанд муҳоҷиронро ба Россия дар мадди аввал, ин кординатагон маоши нисбатан паст пешон мекунанд ва онҳо бояд ки ба ҳар як муҳоҷир ҳангоми пешниҳоди музд меҳинад то 32-33% андоз споранд. ман мисол агар Россия бо Беларусия ҳамчун кишварҳои иттифоқ ҳастанд, ба ғайр аз кишварҳое ки дар Авроосиё шомил ҳастанд, онҳо мисли россиянҳо ҳамагӣ 13% андоз меспоранд. бинобар ин андози зиёд спурдан ба кординатон ба фикрам шояд мамоният аст барои даъвати расмӣ ё ки муташаккилони муҳоҷирати ба хориҷа. лекин ин пешбурди фаъолияти агентии хусусишул он нафароне ки он не худи муҳоҷирони меҳнатӣ намехоҳанд тариқи ҳамин вайо рафтан. худаш меравад муҳоҷир ба танҳоӣ азоб мекашад, бо ҳазор ранҷу азоб кор меёбад, гоҳ намеёбад, лекин ба таври муташаккилона намехоҳанд рафтан. чаро? акун якум он гапе ки ман гуфтам, ба тариқи муташаккилона рафтан, яъне ки ба тариқи қарордоди расмӣ байни кординатори Россия, он агентиҳое ки дар Тоҷикистон ҳастанд расман кор мекунанд, литсензияи хадмати муҳоҷиратро доранд нисбати интиқоли қувваи кори ба хориҷа ва дар мобайн муҳоҷират аст. яъне ки вай ки расман ба он кординатор пешо карда шуд, вай бояд ки дар он фаъолият барад ва аз вай идора дигар нарад ба дигар идора. танҳо метавонад ба дигар идора барои фаъолияти корӣ, танҳо бо розгии кординатори хориҷӣ бояд ки расман вокурда мекарда шавад. якумаш ин ки ҳам музди меҳнати пасттар мегирад, андози зиёд бояд шупорад кординатор ва баъдан худи муҳоҷирони миллати Тоҷикистон ки шаҳрвандони Тоҷикистон ба ин кор омода нестанд, ки бовар намекунанд ба ин агентии хусусишул. зеро чандин ҳолотое буд ки он ташкилотҳое ки бо интиқоли қувваи кори ба хориҷа машғул ҳастанд, чандин маротиба муҳоҷирони миллатиро ё ин ки бо кори дуруст кори ваъда кардагӣ таъмин накарданд, ё ин ки маоши ваъда кардагӣ набуд, ё ин ки шароити кории нодуруст буд. бинобар ин ин корро зиёдтар омӯхтан лозим аст ва бо он кординаторҳое ки дар ҳақиқат маоши хуб пешон мекунанд ва шароити хуби меҳнатӣ доранд ва албатта пеш аз ҳама ҳифзи ишни муҳоҷирони таъмин мекунанд, бо онҳо бояд ки зиёдтар кор кунем мо. яъне ки он соҳишнои муташаккилоне ки байни Тоҷикистон Россия соли 2019 моҳи апрел ба имзо расид, вай бояд ки механизм дошта бошад. механизм чи аст? яъне ки шумораи ё ки миқдори кординаторони Россия ки метавонанд кори хубро бо маоши арзанда пешон кунанд ва ҳама гуна шароит доранд ва албатта бо ин ҳолат муҳоҷир метавонад ки тавассути он субъекти хориҷагидоре ки бо интиқоли қувваи кори ба хориҷа машғул ҳастанд расман фаъолияти корӣ анҷом медиҳанд. лекин чунин савол ҳастанд, бинобар ин дар ин ҷода бояд ки зиёдтар ҳам кординатори хориҷа, ҳам агентиҳои мо, ҳам махмуди хидмати муҳоҷират бояд ки кори бештар гардонад. хуб баъди ҳодисаи охире ки дар Крокус Сити Холл рӯй дод, ҳукумати Россия тасмим гирифтааст ки як идораи махсусе ташкил кунад ки танҳо бо масъалаи муҳоҷират сару кор дошта бошад ва танҳо ба президенти Русия итоат карда ба президент яъне ки ҳисобот диҳад. ба андешаи шумо вақти он нарасидааст ки мо ҳам як вазорати алоҳидаи муҳоҷират дошта бошем, чун баъзе зиёёи тоҷик ҳам ҳамин гуна пешниҳодҳо карда истоданд? саломат бошед. умуман гуфтан лозим аст ки таи соли охир, таи 10 соли охир ҷараёни муҳоҷират дар дунё хеле бештар гардидааст. агар солҳои 60-уми аср гузашта дар дунё ҳамагӣ 75 миллион нафар муҳоҷир бошад, пас айни зон ба ҳолати соли 2022 дар дунё 281 миллион нафар муҳоҷир аст.
یعنی که قریب 4 مرتبه زیادتر بیشتر گردیده است و مطابق اخباراتی که مطابق پیشگویی‌های کارشناسان سازمان ملل متحد تا سال 2050 در دنیا شمار موجودان به 405 میلیون نفر میرسد وابسته به عامل‌های اقتصادی، اجتماعی، سیاسی، دموگرافی، اکولوژی و غیره گذار. بنابراین این که روند که به شکل گلوبال بدل گشته است البته باید که مفاهیم علاوه‌ای موجود باید باشد. روسیه بافکن پیشنهاد خوب کرده است. با فکر من در تاجیکستان است وابسته به اون که روند موجودات زیاد از 2 برابر زیاد گردید در تاجیکستان است یک مقامات دولتی علاوه نسبت موجود لازم است. یکی وزارت اوید موجود و دیاسپورا یکی کمیته دولتی که تنها با مسئله موجود مشغول شود و 24 ساعت درباره این روند باید فعالیت برد. در آخر میخواستم خلاصه شما را بدانم حادثه‌ای که در همین نقشه که روی داد و حیات مهاجران مهنتی تاجیک در سال 2024 در مجموع چی تاثیر رسانیده میتواند؟ البته این زمان خیلی تاثیر منفی رساند. این البته با دل همه ما شما سخت رسید این حالت. لیکن به هر حال به فکر من البته سال 24 برای مهاجرت تاجیکستان خیلی وضع میگردد چون که کمی کم یک نیم سال وقت لازم است که هم جامعه روسیه هم کاردینال روسیه و عموما اون نفرانی که در اون کشور وجود دارند از اون تاجیکستانی ما نیست آنها نیز عذاب میکشند خیلی آنها روی آنها خیلی پس گردد لیکن به هر حال ما باید که توسط واسطه اخباری عمومی تاجیکستان توسط مقامات رسمی تاجیکستان کار بریم که هر چی تیزتر از این حالت برآمده توانیم ما با فکر من در تاجیکستان نیز باید که هنگامی که این واقعه روی داد اگر یکون گروه کاری رسمی از تاجیکستان به روسیه سفر میکرد من در نظر مقامات ویزی حقوق رو میسنجیدم بفکن بهتر بود چون که تجربه جهانی است هنگامی که در دیگر کشور نسبت یکون ملت چون حالت روی میتید اون کشوری که ملت از اون کشور رفتگی است و خود دارد که در یک جایی با مقامات رسمی کشوری بود باش مهاجران یکی شهروندان فعالیت خود رو پیش برد و مسئله رو عمیق گرداند دقیق گرداند که بیشتر من نمیخواستم که به تاجیکستان این گونه فکر خیلی منفی جاری کرده شود. بله. برای من بعد پیشگیری کردن چنین حادثه ها چه کارها رو انجام دادن لازم است؟ پیش از همه بردن کارهای اطلاعاتی و فهماندهی هر روز در رادیو تلویزیون. سالهای پیش در رادیو تلویزیون بسیار برنامه درباره مهاجرت بود درباره اون شهروندانی که به خارج سفر میکنند. مطابق ماده 24 کنستیتوسیون تاجیکستان هر شهروند تاجیکستان حقوقی آزاد دارد به خارج رود و به وطن بازگردد و البته این حقوقی شهروندان است آن رو ما نمیتونیم انکار کنیم لیکن به هر حال اون تاجیکستانی که به خارج سفر میکنه و پیش باید داند که پیش از همه ملت خود و وطن تاجیکستان رو در خارج معرفی میکند و باید که با این گونه عملهای نادرست رو نتیجه بنابراین با فکر من اگر ما هر روزه کار اطلاعاتی رو در تلویزیون رادیو در روزنامه پیش بریم توسط واخوری رسمی در شهر و ناحیه ولایت ها در جماعت ها با فکر من حتی مرکز اسلامی رو نیز به مثلا پیش باید فعالیت رو پیش برد که حتی در نمازهای جمعه نیز به مثلا گپ زنند بله که راهنمایی کنند البته راهنمایی کنند همه وزارت ها همه مقامات دولتی و غیر دولتی جمعیتی باید نسبت مثلا باید که هر روز فعالیت خود رو پیش برند چون که این کار فقط از اداره از حکومت تاجیکستان که فقط از دولت ملت موجود شغل اهالی یا خدمت موجود واسه ندارد همه باید یک جا کار کنند که پیش روی این گونه حادثه رو پیش گیرند تمام جامعه باید در این سمت البته همه جامعه باید فعالیت خود رو پیش برد نسبت مثلا مسئولیت شما همچون کارشناس با اونهایی که وابسته به این حادثه ها با مهاجرت مهنتی رفتنی هستند به روسیه و با اونهایی که این زمان در روسیه قرار دارند مسئولیت من چنین است که پیش از سفر به خارج بی‌واسطه از اون که سفری مهاجرت مهنتی است سفری کاری است یا که تعلیمی است و دیگر سعی است هر شهروند تاجیکستان باید که به این سفر آماده باشد البته باید زبان خارجی رو دارد و باید فراموش نکند که هر قدمی اولین او از تاجیکستان بیرون باشد و باید که نسبتی پدر و مادر خود وطن خود ملت خود باید فکر کند که وای معرفی کننده ملت خود است و وطن خود است بنابراین باید این رو فراموش نکند یعنی که با سری بلند به خارج رفته با سری بلند به وطن گشتن آمده لازم است. تشکر. در همینجا برنامه مهاجرت به آخر میرسد. بار دیگر از تمام هموطنان عزیز مهاجران مهنتی خواهش میکنیم که پیش از همه حیات خود سلامتی خود را احتیاط کنند و
дар доираи қонун амал намоянд ва куҷое ки бошанд фаромӯш накунанд ки онҳо тоҷик ҳастанд ва дар симои ҳар як муҳоҷир ба миллати тоҷик мардум баҳо медиҳанд. боқӣ саломат бошед.